салом ба роғибони футбол. Нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври сеюми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум манзуратон мегардонем. рақобатҳои даври сеюм хеле шадид сипарӣ шуданд. имсол гуфтем ки рақобатҳо барои дастаҳои чемпионшав мушкилтар мешавад, чун нисбати мавсими гузашта шумораи рақобатҳо бо сабаби шумораи дастаҳои нав ҷалб шуда зиёдтар аст. дар даври сеюм аз ҳама бозии сергол рақобати моҳири ёвону шодмони ҳисор ва сарои камари панҷу исфараи исфара буд ки дар ҳар дуи бозиҳо 7 голӣ ба самар расонида шуд. феълан гапи сарҳадчии ҳамадонӣ аст. ин даста нисбати мавсими гузашта мисле ки аз замин то осмон фарқ мекунад. мавсими гузашта на он қадар натиҷаҳои хуб доштанд ва имсол бубинед ки дар се давр пештозии ҷадвали мусобиқаро ба ягон кас намедиҳанд. онҳо дар се бозӣ дар умум 7 имтиёз гирифтанд ки бо таносуби оморҳои дигар ҳоло дар мавқеи якум ҳастанд. рақиби ҷадвалии сарҳадчӣ мисле ки сарои камар мешавад, чун онҳо низ дар оғози мавсим ба қавле эстафетаро қабиданд ва ба натиҷаҳои хуб бо сарҳадчӣ ба истилои дигар сар ба сар гардиданд. хулоса дастаҳо аз мавсими гузашта ибрат гирифта ҳис карданд ки бояд ҷилави ҷадвалро аз оғози мавсим биқапанд. хулас даври сеюм чандин ҷазобиятҳои дигар дошт ки дар рафти барнома нақлатон мекунем. бозии миёни моҳир ва шодмон дар даври сеюм аз рақобатҳои марказӣ буд. ин хел бозии тезу тундро шумо чандин вақт надида будед. бозии кушоди дастаҳо ва шумораи зиёди голҳо нагузошт мухлисон садояшон лаҳзаи хомӯш бошад. ба ҳар гол ҷавоб мешуд ва билохира дастае ғалаба кард ки меҳнати бештар дошт. дар ин рақобат як голе зада шуд ки онро ҳатман бояд дид. ҳамин қадар дар охир сурати рақобат баланд гардид ки ногуфтанӣ бозингарон гӯё барои ҷоми Лигаи Чемпионҳо мубориза мебаранд. воқеан ҳар дуи дастаҳо футболи ҳақиқиро нишон доданд. аз ин рӯ бозии марказӣ ки буд аз мадди назари ҳамкорони мо дур намонд. яке аз бозиҳои марказии даври сеюми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум ин нерӯсанҷии дастаҳои моҳири ноҳияи Ёвон ва шодмони шаҳри Ҳисор буд. рақобати дастаҳо дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе баргузор шуд ва ҳаводорони дастаҳо шоҳиди 7 гол гардиданд. дар оғози бозӣ ду фурсати хуби голзанӣ барои дастаи моҳир ба вуҷуд омад ки якеаш аз зарбаи ҷаримавӣ буду зарбаи Абдуқайюм Фузайлевро дарвозабон баргардонид. дар имконияти дуюм бошад ҳамлагари дастаи моҳир ҳоҷи Акбар Холмуродов фурсатро хуб истифода карда дар дақиқаи дуюм ҳисоби бозиро кушод. баъди сар додани гол ба дарвозаи худ дастаи шодмон ба фишор ва ташкили ҳамлаҳои хавфнок шурӯъ кард. маҳз ҳамин фаъолие буд ки онҳо ба фоидаи худ зарбаи ҷаримавӣ кор карданд. иномҷон Утанов зарбаро иҷро карда бо зарбаи қавӣ ва нишонраси худ дар дақиқаи 13 таносубро дар бозӣ барқарор кард. дар идома баъди он ки зарбаи кунҷии дастаи шаҳри Ҳисор иҷро шуду онро хуб истифода накарданд, дастаи моҳир ҳамлаи навбатаи худро роҳандозӣ кард ва мизбонони наминалӣ тавонистанд онро то ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расонанд. Садриддин Улаев аз иштибоҳи дифогари дастаи шодмон истифода карда тӯбро аз болои дастони дарвозабон гузаронид ва дар дақиқаи 21 ҳисобро 2-1 кард. қабл аз рафтан ба танаффус бозигари собиқи дастаи шодмон Анушервон Мирзозода ки ҳоло шарафи дастаи Ёвонро ҳимоя мекунад тавонист ба задани гол даст ёбаду дастаи моҳирро бо бартарии 2 гол ба танаффус барад. дар шурӯъи қисми дуюми бозӣ дастаи шодмон наздик буд ки ҳисобро тағйир диҳад, аммо баъди партофт аз зарбаи кунҷӣ зарбае ки Сайҳомид Узбекзода бо сар анҷом дод чандон дақиқ набуд ва тӯб аз болои дарвоза аз майдон берун шуд. дар дақиқаи 52-юми майдондорӣ ҳоҷи Акбар Холмуродов аз як имконияти хуби дигар истифода карда голи дуюми худро дар ин бозӣ ба ҳадаф расонид ва дар дақиқаи 52-юм ҳисобро 4-1 кард. маҳз ҳамин гол боис бар он шуд ки дастаи шодмон барои наҷот додани бозӣ талоши худро бештар кард.
дар як ҳамлае ки аз ҷониби дастаи шаҳри ҳисор роҳандозӣ гардид, дар дохили ҷаримагоҳ Сайҳумид Узбекзодаро аз поя афтониданд ва довар ба дарвозаи дастаи Моҳир пеналти таъин кард. зарбаро худи Сайҳумид Узбекзода анҷом дода ҳисобро 4-2 намуд. шогирдони Абдушукур Ҷалилов дар идомаи бозӣ голи сеюми худро низ тавонистанд ба ҳадаф расонанд. Дар дақиқаи 75 дар рафти як ҳамлаи дигар тӯб ба самти Сайҳумид Узбекзода омад ва ин бозигар тавонист голи дуюми худро дар ин дидор ба ҳадаф расонад. аммо ду голи пайҳам кифоягӣ накард ки дастаи Шодмон аз бох раҳо шавад. Ба ин тартиб яке аз бозиҳои ҷолиби давраи сеюми Лигаи Якум миёни дастаҳои Моҳир ва Шодмон бо натиҷаи 4-3 ба фоидаи дастаи ноҳияи Ёвон ба анҷом расид. дастаи Панҷшер дар даври сеюм дастаи рангони ноҳияи Рӯдакиро қабул кард. бозии ду дастаи таҷрибадор дар Лигаи Якум воқеан хеле шадид ва тезутун сипарӣ гардид. дастаи Панҷшер ки таҷрибаи бештар дорад ва нав аз Лигаи олӣ баргаштааст, тавонист ки дар муқобили рангон як бозии хеле нақшавиро ба роҳ монад. аз ин рӯ рақобат бо Панҷшер барои рангон саҳлу сода набуд. дар мавриди ин рақобат ҳамкорони мо сӯжа омода карданд ки якҷо тамошо мекунем. ин рақобат низ бо иштироки мухлисони зиёд барпо шуд. Панҷшер дар қисми аввал фурсатҳои зиёд дошт, вале дар дақиқаҳои иловагии қисми аввал ба Муродалӣ Исмоилов муяссар гардид ки ҳисоби бозиро кушояд ва дастаи Панҷшерро ба пеш барорад. дар қисми дуюм бошад Алишер Салимов аз як ҳолати хуб истифода бурд ва голи дуюми дастаи Панҷшерро ба ҳадаф расонид. дар мавсими имсола ин ғолибияти дуюми Панҷшер аст ки ҳоло бо 6 имтиёз дар ҷои панҷуманд. акнун як мартибаи дигар таваҷҷӯҳ кунед ба натиҷаи умумии рақобатҳое ки дар даври сеюм сурат гирифтанд. мо дар боло гуфтем ки Панҷшер рангонро бо ҳисоби 2-0 шикаст дод. Шоҳмансур бошад дар шаҳри Душанбе дар муқобили дастаи Рахш 1-1 мусовӣ кард. Сомон 3-2 Масчорро шикаст дод. Норак аз дастаи Ҳулбук бо ҳисоби бузурги 5-1 шикаст хӯрд. дастаи Моҳир бошад дар майдони худ тавонист ки 4-3 Шодмонро шикаст диҳад ва Сарои Камар дар муқобили дастаи Исфара ба додани голҳои бешумор, махсусан 6-1 дастаи Исфараро тавонист ки мувоҷиҳаи шикаст намояд. Ҷиликули Навкор бошад дар хонаи худ аз дастаи Сарҳадчӣ нагузашт ва бо ҳисоби 0-1 мағлубияти навбатии худро ба қайд гирифт. дастаи Сараз бошад тавонист ки дар майдони худаш дастаи Душанберо бо ҳисоби 2-1 мағлуб намояд. ҳоло барвақт аст, вале як маротиба назар мекунем ба ҷадвали умумии дастаҳое ки дар Лигаи Якум қарор доранд. дастаи Сарҳадчӣ дар боло ишора кардем ки феълан лидери ҷадвали мусобиқаи Лигаи Якум ба ҳисоб меравад ва дастаи Сарои Камар ҳам дар 3 давр тавонист ки 7 имтиёз ба даст биёрад, вале таносуби оморҳои дигар дастаи Сарои Камарро як зина поёнтар аз дастаи Сарҳадчӣ гузоштааст. дастаи Ҳулбук ҳам 7 имтиёз дорад ва Моҳир ҳам 7 имтиёз дорад. 4 дастае ки дар аввали ҷадвал ҳастанд, онҳо ҳамагӣ ҳамаашон 7 имтиёзӣ доранд, вале таносуби оморҳои дигар мавқеи дастаҳоро гуногун нишон медиҳад. Панҷшер бошад бо 6 имтиёз дар мавқеи панҷум ва дастаҳое ки дар 3 давр ҳоло ягон имтиёз нагирифтаанд, дастаҳои Норак ва Исфара ба ҳисоб мераванд. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба санаи рақобатҳое ки дар даври чорум сипарӣ мегарданд. дӯстони азиз, бояд бигӯям ки дар миёни даврҳои сеюм ва чорум рақобатҳои ҷоми Тоҷикистон оғоз мегардад ва аксарияти дастаҳои Лигаи Якум дар он ҷо банд мешаванд, вале санаи рақобатҳо
тағйир намеёбанд. Шодмон дар майдони худ дастаи Панҷшерро интизор аст ки ин рақобат 25 апрел дар майдони ҷавонии шаҳри Ҳисор доир мегардад. Дастаи Ҳулбук бошад дар майдони худ дастаи Моҳиро интизор аст ва ин рақобат низ рӯзи 25 апрел сурат мегирад ва рақобати Ҳулбуку Моҳир яке аз рақобатҳои марказии даври чорумам ба ҳисоб меравад. дастаи Масчов бошад дар майдони худ дастаи Саразмро интизор аст ки ин рақобат рӯзи 26 апрел сурат мегирад ва дербии шимоли кишвар фикр мекунам яке аз рақобатҳои ҷолибро бароҳ мемонад. дастаи Сарачӣ бошад дар муқобили Сомо рӯзи 26 апрел, Сарои Камар бошад Шоҳмансурро рӯзи 26 апрел қабул мекунад ва ду дастаи навкор Рахш ва Ҷиликул рӯзи 27 апрел дар майдони Ҳулбук аренаи ноҳияи Восе вохӯрӣ анҷом медиҳанд. дастаи Исфара бошад дар майдони худ дастаи Рангонро қабул мекунад ва ин рақобат низ дар қатори дастаҳои Рахш ва Ҷиликул дар рӯзи 27 апрел сурат мегирад. дастаи Душанбе бошад дар майдони худ ҳамон рӯз дастаи Норакро интизор аст. ин нашри навбатии барномаи ФАТ буд ки онро ман Фирдавси Хурсанд бароятон шарҳу тавзеҳ додам. То нашри навбатии барнома пирӯзу поянда бошед.